خشرشید بیزه یابزه کدومش خسرو روز бахайр дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сиҳати саломат ҳастед. шукронаи худо мо ҳамсозим хубем. идои ҳамаатон муборак як бори дигар. ва дар ин ҷа бошад мо як ҷо меҳмонӣ рафта будем. неми хел хостум камтар ҳамунҷа видео кунам. дар ин ҷа хурмошон хеле ба ман писанд омад ва видео кардам. гулошон боша ба Фариза. Фариза ки ошиқи гулай, бию ҳамин гулоро бигирем, иша бигӣ, уша бигӣ. на ин ҷа гулои хушрӯ доштиян. ҳамаша гирифтем, савзи хушрӯ, ҳамаха хушрӯ. хонаро ҳамаша бигирем. гуфтем инҷа хонаи бовамшонай бигем, хонаи тағоим. намехале гирифтем. кам Фариза ми фақат гул, анами гулоро бигӣ. гуло хеле маҳқул шуда иша. намехале гулоро видео кардем камтараки ва хона омадем. баъд қариби бега боша, дар инҷа боша амиқа шамол шидак, шамоли чангбориш бигем. шамол ҳаво абрдор некем, ай ҳаво фақат чанг мебора, хок, чанг. анамихел шамоли беҳад сахт шид ва ирам камтарак видео кардам. дар тобистон ҳамихел ҳаво безеб гармай, шамоли гарм ва ай болош чанг, ҳавои нафасгир. ва аз ҳаматон миннатдорам дӯстони азиз ки моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. раҳмат ба ҳаматон, раҳмат ба табрикҳои идонаатон. мо азбаски дар қишлоқем, наметавонам ба ҳар як комментарияи шумо ҷавоб гуфта, барои он ки интернет хеле сустай, сусти беҳад сустай. барои ҳамон як видеоро ма дар 4-5 соат мепартом ва дар ҳар як комментария ҷавоб додан наметавонам. ай сабабе ки интернет сустай, дур омадан наметавонам. анамихел дӯстони азиз, ҳар яктатон миннатдорам. шамол беҳад сахт. ва дар инҷа бошад мо бо кӯдакон меравем. қариб инҷа баъди шамолай свето мурдагиай бигем. меравем хонаи ҳамсоя. як ҳамсоя дорем, момам. аз аввал як дуогирӣ мерем, ҳам барои худ, ҳам барои баҳри шумо. ман гуфтам, ман нагуфта будам, иша рафтам ами нахони момам омадем. бандаҳои қадимои рафтан ва рӯзи амед худо соғ рафтан ва саломат биён ба 400 фарзандош ва бехтару бачама худо бод. عمر دراز سیاستان خط شوی روزگار نصیب شو کنه. بعد از سر من خوری را نببینن، همه تأخیر رفته شو بخرن بگردن. اولی وقت ساق رفته خطی دو در عکاس باشن کردن فرتق نمیره باشه. زنش در طور سرش بچه در طور سرش. صحت باشه منیگر خدای جون شیرین. شمی دشمناش کور کنه آوی حیات در سرش بریدونه. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة. بس حکمی غریباده چی میگی غریباده؟ همون غریبا را خدا جون در همون شهرها غریب نگه داشت بود. این ساعت که من خدای جونشین از دادش ساق رفته سلامت بیایی عجینش رو بینه و خدا همه وقتی خدا غریبا در شهرها غریب خدا نگه داشت باشه. این свето мурдагиай. ина хонаи ҳамсоямо не просто омадем аминҷа свето мурдагиай тоёғото бекор набудем. хонаи ё калони хушрӯай ҳозир ина иҷа кӯл кадастиян. ина иҷа хона мекунанд. и ҳамсоямон ранги як ҷоя калон шудагием, ранги момамай бугем. барои ҳамо қадар дуоро барои ман дода, барои ғарибо тамомина хонош хонаё калонай. ина дугони Фариза. кияи Фариза? ина дугона. ина дугонаи Фарижа. хай хай ку Омина. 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 ма. хай. ихали ку. не бозӣ мекуна.
اک خوکبازی ها خوکبازی. دوستان عزیز در اینجا ویدیو رو به پایان میرسم. تا ویدیو آینده در پناه خدا باشید. هوا بزیبی بعد به فکرم یگان چی گیزله میزنه در تابستان اگر بزنه